Телефонои 8000 рубла дар коробкаи зард, дар дри коробкаш бошад. Телефон худаш стекло дорад, пленкане, чехоли прозрачный ва 10 ватта бистра зарядка. И телефон бошад номуш M-Horse A14 ва телефони M-Horse 20 Pro. Ва и телефоно бошад ҳар расветкош қатъи мешавад. A14 бошад 8000 рубл, памяти аст 28 ва зардаш, тёмносиниш ва титани светаш. Агар ки ҳамкари телефоно шумо дар кор бошад, метавонед скрин карда дар WhatsApp роӣ кунед, номеро дар рӯи экран. Адреси мо метро Бутырская, выходи 4, торговый центр Зелёный. Ва не бошад Spark 20 Pro чисто ба 16 Pro Max монанда 13 мегапиксел камера дорад. Корпус бошад пластмасс, не ки матвия пайдаст намеонад, қад ҷои хуби дорад, ҷои зарарнакш Type-C, микро нест ки сразу бушкана Type-C, ҷои колонка iPoyon, ҷои наушник дорад, отпечаток палец бошад дар ҷои кушанаки телефон, чотки кор мекунад ҳамаш. Ва телефон бошад гуфта гузаштем 8500 рубл ва ин хали расветкаҳое ки меравад, нига хитам нига кунед охи дар 2-3 рӯза тамом мешавад хали телефоно максимум. Ва иҷа бошад ини расветкаша барои шумо ҳуй карда мегузарем. Ирам бошад дар дри коробкаш дорад чехол, стекло ва телефон худаш ба расветкаи ирам зард дайку. Расветкаи титаниум. Ҳозир расветкаи титаниумша барои шумо мекунем ва расветкаи якта дига тёмносини аст. Расветкаи тёмносинишам барои шумо нишон дода мегзарем. Дар видео ата лайк мемонем, дар дӯстон равон мекунем ки ҳамкаи телефонои арзон харидорӣ кунанд. Ай магазини Риафон ва гуфта намона дар магазини Риафон ҳар ҳафта рӯзои ҷумъа стекло чехол бесплатния. Имрӯз бошад рӯзи саиди ҷумъа, шуморо метавонед ай магазин омада. Агар ки дига телефоно дар кор бошад, ба мисоли Samsung, Redmi ва ёда отдельни айни тарафҳо стекло чехол вибр кардан метавонанд барои падарка. Ва ини бошад цвети титаниум шай. Вот, ранги титаниум ва якта дигар расветка дига аст. Свети популярни бисёр харидорӣ мекунанд. И бошад свети блю. Блю титан мешавад, как 15 Pro Max, 16 Pro Max. Ва телефонам ҳуй мекунем, барои шумо нишон метем ва оз дри коробка чи аст, шумо дар мехи нишон дода мегзарем. Ва не бошад расветкаи блю титанаш. Агар ки шумо да кадом расветкаш дар кор бошад, метавонед да номерои рӯи экрандагӣ WhatsApp да алоқа бироед. Шумо да ба ки ҷои хоҳед доставкатон карда метавонед. Дар Москва бошад то метро доставка мекунем 300 рубл ва дигар областҳо шаҳрҳо бошад ба почта равон мекунем ва ям бошад 300 рубл. Тоҷикистон бошад 700 рубл ба самолёт равон мекунем. Дар 3 рӯзи корӣ мерасад. Ана бошад стекло пленкане барои зашита кардан ва ана бошад чехоли прозрачный ва дар дри коробкаш ҳастай 10 ватта бистра зарядка M-Horse чистай фирмаи худаш 10 ватта. Ва агар ки шумо дам хаҳед телефоно дар кор бошад, метавонед дар номерои рӯи экрандагӣ занг бизанед, телефонои арзон 8000 рубла харидорӣ кунед. Ва адреси мо бошад метро Бутырская, выходи 4, торговый центр Зелёный. Дар инҷа бошад авиакасса ҳастай, дар ҳамин номеро метавонед алоқа бироед. Авиакассае ки боваринок, ҳамаш шумо да ҷавоб мета. ба ки ҷои хоҳед ба ҳамҷа билети арзон шумо да гирифтан медиҳад. 925 371 03 88 ва саломату хонаобод бошед.